Салом ютуб, салом ба ҳама. Боз як дарси дигар дар бораи тарзи пайваст кардани включатели як клавиша, чиқле ки мегам включатели як тага, тарзи дурусти пайваст кардани ноқилҳош дар дуруни коробка. Як оғоз мекунем. Аввал мо включатели як тагара чиқле ки тофта задаҷа дохили включатели як тага контактоша мебинем ки аз куҷо барои пайваст кардан ба мо нишон додагия. Якташ аз ин тараф, якташ аз ин тараф. Мо аввал включатели яктагара дар инҷо мо се сим баровардагем. Метавонем корпуси включатели корпус пластмассине агар оҳанӣ боша метавонем заземлени кунем ё ки метавонем ки якташ запас беста барои включатели дутага ё барои запас барои оянда. Мо якум включателя пайваст мекунем. Контактоша ҳар ду тараф. Контактора ки пайваст карда шудем, включателя дар ҷои худаш маҳкам мекунем. баъди пайваст кардани включател контактои включател мо бояд аз дохили коробка включателя ёбем ки кадом сим сим бисёр аст включатели мо дар ихе ҳолат не дар дуртар аст. Барои ҳамон қадар чикор мекунем? Мултиметр ё тестер истифода мебарем. Тестере ки режими празвонка дошта бошад. Празвонкаи овоздор ё беовоз. Асосиш ки празвонка режим боша кор кунад. Як бор тестера худша алоҳида месанҷем. Овоз дошта боша 0 сопротивление ё 1. Пас он симои включателимона празвонка мекунем. чиқале ки дидестем дар ҳолати гирён, дар ҳолати куштагӣ. Дар ҳолати ҳардуш бояд корӣ бошад. Пас аз санҷидан мо дар инҷа мебинем ки сими розетка дорем, сими асосӣ дорем, сими вод меган, сими лампа дорем. Ҳамин чиқале ки включателя санҷидем бояд розеткаорам бисанҷем. ба ҳамон хотир дар инҷа дарсмон дар бораи включателе розетка қатъи вақта бисёр намегирем. мо аввал чикор мекунем? Аввал
барои залента бо дар видео бисёр вақта нагира гуфтам, мо аз зажимо истифода мебарем. Стандарти ҳозирада аз ҳамин чизо истифода мебарам. Кадоме ки надонам, арамад якбор бубинед. Дари чӣ дорад? Дари ҳамаи контактҳо айдурун якдигарашда пайвастанд. Ҳамаи контактҳо якдигарашда пайвастанд. ҳар як сими дуромадагӣ хеле ки ба амур тог метем, ҳамон хел пайваст ҳисоб мешавад. барои ҳамин қадар ай чиз бисёр осонтара истифода бурдан ва бо залентара меканон мешавад. Якум сими асосии ай тарафи шид, ай тарафи автомат омадагира мегирем, истифода мебарем. Якум сими аз тарафи автомат омадагира меёбем ва чикор мекунем? Сими фазара аввал ҷудо карда, якум пайваст мекунем дар зажим. Пайваст кардем. Дуюм мебинем ки чандта фазае ки дорем. Мисол аз розетка, як розетка, аз дуюм розетка пайваст кардем. мо бояд лампаро пайваст кунем. Лампа дар инҷо прямой пайваст намешавад. Лампада ҳатман отдельный дар кор аст. бо отдельниша гирифта сими аз тарафи включател омадагира якташа даромад номемонему дар зажим пайваст мекунем. як тарафи дигаша бошад дар асосии линиямон. тарафе ки зажима отдельный пайваст кардем, ҳамин тарафаш як тарафи новобаста кадом тарафш, як тарафи лампочкамона ҳисоби ки сесима истифода бурем. баъзе люстраҳои ҳозира корпусҳои оҳанӣ бисёра метонем заземлени тем. Як тарафша аз ҷумла як сирхша гирем мешавад барои хато нашидан. дар зажим чикор мекунем? Пайваст мекунем. Кадом зажим? Да зажиме ки як тарафи включател пайваст буд. Як тарафи включател дар асосии фазаи обши, як тарафи включател дар зажими отдельный ёки отдельный скруткада. ай лампочкаиму дута сим мемона. Включател гуфтем се сима запаса якташ ё заземлени ҳозирашда меиста, баъд заземленда пайваст мекунем. Дуюм чикор мекунем? Дуюм бо зажима гирифта линияи дигари нол мона меёбем. Ноли коробка, ноли шид, то есть ноли розетка якта, ноли розеткаи дигари, ва ноли лампочка. Ноли лампочка на прямой, ай ноли общий коробка. баъзеҳо дар дуруни включател ду симай меган, якташ ток дора, якташ надора, якташ нола, якташ фазе хел нест. Якташ фазаи обши рафтагӣ ҳатман бояд фазаи обши ай обши дар включател дода шавад. ай включател меояд вақте ки ҷихидем пахш кардем меброяд, баъд да лампочка мераванд. баъзеҳо фаза прямой да лампочка метаванд, баъзеҳо фаза да лампочка метаванд ки ин бисёр хатарнок аст барои электрикҳое ки кор мекунанд ё соҳибои хона ки кор мекунанд. вақте лампочка алиш кардан, люстра алиш кардан, дигар вақте ки аз включател мекушанд хиёл мекунанд ки да патрон ток нест дигар. а вақте ки патрон да ток прямой додагӣ боша, чӣ хел ток неста боша, ирам куштагӣ боша ки ё боша фарқ надорад, да патрон пасаи ток неста ва метавонад ток бизана одама ё оқибатҳои нохуш биёрад. ба ҳамин хотир постоянно включател да фаз прямой, ана лампочка да прямой нол. фаз фақат баъди включател бояд тарафи лампочка равад. ба ҳамин хотир чӣ хел гуфтем? заземлени ёро обши задем дар инҷа. барои лампое ки люстра гуфтем оҳанӣ аст, корпуси люстраи калон бисёрш оҳан дорад таркибаш, ҳаморо метавонем заземленитем ва пайвасти кардагимона дар хоҳи бар мезанем, якбор проверка мекунем ки дуруст пайваст кардем ё не. баъди пайваст кардан дар ток мо ҳатман через автомат бирён карда тафтиш мекунем.
Велики дидестен, ама қоидави кор кардест. Метавонем розеткаҳоамонам чӣ тафтиш кунам. Дар волтметр амперметр чанде нишон дишта розетка мондам. Амхен ин розеткадам ва розеткаи дигар инам. дарси дигари дар бораи включатели ду клавиша ва ду лампочка отдельный